ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. оварда шудааст дар моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. хушбахтона имрӯз ҷавонони бонангу ор ва сарбаланди кишвар мафҳуми ин суханҳоро ба хубӣ дарк мекунанд ва барои ҳифзи марзу буми кишвари азизамон саф кашида ба хизмати модар ватан мераванд. дар моҳвораи ҷавонон, ки дар маркази ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст, имрӯз маросими савганёткунии навдаъватшавандагони қисми ҳарбии 45005 кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ва волидайни ин мардони далери ватан дар он ҷо ҳузур доштанд. фарзанди ман муассисаи олии касбиро дар Федератсияи Русия дар шаҳри Воронеж хатм намуд ва ҳангоми ба ватан омадан тасмим гирифтем, ки ҳатман бояд рафта хизмати модар ватанро адо намуда омада сарбаландона ҳаёти мустақилонаи худро давом диҳад. аз ҳамин хотир ба таври ихтиёрӣ фарзанди мо тасмим гирифт ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар шуд, ки имрӯз савганд барои ҳифзи марзу буми ватан савганди худро инҷо ёд мекунад ва бо ҳамин хизмати модар ватанро оғоз менамояд. бигзор ҳамаи шаҳрвандо ҳамин қарзи шаҳрвандии худро адо намуда ба таври ихтиёрӣ ба қувваҳои мусаллаҳ сафарбар шаванд ва хизмати модар ватанро бо сарбаландона иҷро намоянд. ҷавонони фаъоли ноҳия низ ҷиҳати ширкат дар чорабинӣ ба ин макон омаданду ин амали ҷавонмардонаи ин ҳомиёни ватанро ситоиш намуданд. боиси ифтихор аст, ки дар моҳвораи ҷавонон аввалин бор савгандёткунии ҷавононе, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон озодона ихтиёрона барои адо намудани қарзи ватан модар омаданд, мо дар ин чорабинӣ иштирок дорем ва фахр аз он дорем, ки шумораи чунин ҷавонмардони бонангу ори ҷумҳурӣ зиёд шуда истода аст. мо ҷавондухтарон фахр аз он мекунем, ки дар фазои сулҳу ободи чунин ватан зиндагӣ дорем. чорабинӣ баробари ташриф овардани роҳбарият бо садо додани суруди миллӣ ва ба майдон ворид намудани байрақи ҷангӣ оғоз гардид. قسمای حربی گارنیزون نشانبه برای قبول سوگند حربی صف فرستند. کماندار قسم حربی چلپان نورخان حکومت نظر داده. سلام رفیقان. سلام رفیق گلم حکومی. کماندار جلو توم‌ها برای قبول سوگند حربی شروع نمایید. رفیق پاکونی ناداشته کنر از اون برای قبول نام سوگند حربی بنا شموزی شد. تو ما ناداشته کنر از اون با سوی قانون سالهای جمهوری توسعه داخل شده. برای صداقت و خلق خود سرور جمهوری سوگند یاد میکنم. و وطن‌تنه قسم میخورم. قانون اساسی جمهوری توسعه را قطعا رعایت میکنم. اوینامه‌های حربی هم روی فرمانده سرداران را به چونچرا اجرا میکنم. سربازی با شرف با انتظام دلیر و هوشیار باشم. قسم میخورم تا آخر نفس با خلق خود صادق باشم. نیروی حیات خود را دریغ نداشته و وطن را مردانوار و ماهرانه مدافع کنم. همه دشواری و محرومیت‌های خدمت حربی را ثبات کنم و پایسر نمایم. سری دولتی حربی را قطعا پنهان بدارم. اگر من قسم تنتنه‌واری خود را شکنم، بگذار به جایزه سخت کنون و نفرت خلق گرفتار شوم. رفیق پاکونی سرباز خطری کنر از آن سوگند حربی را قبول نمود.
داد با وطن صادقانه خدمت میکنم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جانثارم، وطن خاک پاکت بیشتم، وطن گلخنت لاله‌زارم. و من هر کجایی که باشم توی جانفضا ای دیارم. وطن عاشقم بر شکوهت، به از دور بود سنگ کوهت. баъди савганёткунии тамоми навдаватшавандаҳо роҳбарият суханронӣ намуданд. ба хотир доред ки хизмати ҳарбӣ мактаби ҷасорат, мардонагӣ, ватандӯстӣ ва садоқат мебошад. раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Раҷабалӣ Раҳмоналӣ дар суханрониашон инчунин қайд намуданд ки хизмат ба ватан ифтихори ҳар як ҷавонмарди соҳиби ватан мебошад. ватане ки имрӯз соҳиби истиқлолу демократӣ, тинҷию осудагӣ дар фазояш пойдор аст, бароямон мисли падару модар азизу муқаддас мебошад. моро месазад ки меҳани хешро ҳифзу обод намоем. воқеан хизмат ба ватан қарзи ҳар як шаҳрванд буда, далерию ҷасурӣ ва ҷавонмардӣ ҳар нафари бонангу номусро талаб мекунад. маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон шуҷоату мардонагӣ омӯхта муқаддастарин арзиши ҳаёт, дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани хоки поки ватани азизро меомӯзанд. тоҷикистон тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардам бас аст. дар охири чорабинӣ падару модарони ин ҷавонписарон онҳоро бо ин амали ҷавонмардонаашон табрик намуда таманно карданд ки хизмати модар ватанро сарбаландона адо намоянд. мо навазкарон ифтихор аз он мекунем ки барои ҳифзи ватан модар, хоки аҷдодон, забону ниёгон ва баланд бардоштани ҳисси ватандӯстию ҷавонмардӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қадам диҳодем. хизмат ба ватан қарзи ҷониву имонӣ ҳар як ҷавонмарди ватандӯст буда, адояш бароямон шараф аст. имрӯзҳо бо шарофати асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми шарту шароит дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои сарбозон муҳайё гардидааст. мо ҳамчун муҳофизони ватан суханҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳем кард, ки гуфтаанд ҳимояи марзу бӯми ватан аз сарбози бонангу номус ва далеру шуҷоъ вобаста аст. мо навазкарон ваъда медиҳем ки ватанро марду навор ва моҳирона мудофиа карда, зарраи хокашро ба душман нахоҳем дод. ватан дар марзи ту ман посбонам, туро ҳофиз ба нархи ҷисму ҷонам. маро чӯ қавлу савганд ҳаст якто, кафилат эй ватан то ҷовидонам. манам сарбози бо номусу бо ор, ниҳон дорам ҳазорон сиру асрор. ватан фахрат бо сарбози далераш, ҳама олам бувад аз мо хабардор. имрӯз мо шоҳиди як чорабинии муҳими сиёсӣ будем. қисмои ҳарбии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки воқеъ дар гарнизони Душанбе буданд, сарбозони навдаватшуда маросими савгандёткуниро гузаронданд.
дар ин маросим падару модарон иштирок карданд, роҳбарияти кумита иштирок намуданд, роҳбарияти ноҳияи рӯдакӣ иштирок намуданд ва сарбозонро бо ин рӯзи хурсандиашон шодбош гуфтанд. аслан хизмат дар сафи қушунои мудофиаи граждании кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Tojikiston бисёр хуб бароҳ монда шудааст. ин аз он шоҳидат медиҳад ки дар рӯзҳои аввали маъракаи даъват қисмҳои ҳарбии мо пурра аз навдаватшудагон пур карда мешаванд. баъди анҷоми чорабинӣ ба бинои қисми ҳарбӣ равон шудем то аз шарту шароит ва фаъолияти рӯзмарраи сарбозони қисми ҳарбӣ ба шумо маълумот диҳем. худи ҳамон рӯз роҳбарияти қисми ҳарбӣ рӯзи дарҳои кушод эълон намудааст ва чӣ гунае ки худ мебинед, волидони қисмати зиёди сарбозон барои хабаргирии макони зисти сарбозон ва шиносоӣ пайдо кардан аз тарзи зиндагӣ ва шарту шароити қисми низомӣ ба ин ҷо омаданд. маълум шуд ки барои сарбозону навдаъватшудаҳо барои зисту фаъолият шароитҳои мусоид фароҳам гардидааст ва онҳо аз хизмат дар ин қисми низомӣ розиянд. мо инаи райони Тоҷикобод ҷамоати лангари шоҳ омадем, сарбозорро хабар гирифтем. ҳамин части 45:00 фарзанди мо хизмат мекунад. шароитошу соз, ҳама чи шуд тинҷ, ай ҷои хобгоҳ, мақсад ай хирди хирок, ҳама чи омадем дидем, ина фаҳмидем. худоро шукр ки ай солҳои 92-93 100% тинҷи ҳамон ягон исуси камбудӣ надоранд. ина мо миннатдор ай ҳамаи чи насиб карда боша, бо ина ки сафар дорем мерем сини тарафи хидмат. ана раҳмат ба ҷаноби олӣ ки мақсад чорабиниҳои нағз мегзарона, мақсад ҳамаи шароитошу соз ай ҳама тараф тинҷ, ай сари либос ҳама чиз дидем, ина баромадем. ҳай ҳамин хеле ина муаққат насиб карда боша сини тарафи хидмат сафара кием. хизмати ватан ҳамаш 100% тинҷ, ҳай ягон дилкашӣ накунанд, сарчӣ накунанд. мақсад хизмат хизмат аст. кадаме ки хизмат намеояд, мақсад даиҷа чӣ менам ӯ одам нест. ҳамин хизмати ҳамин ватан модар, ҳамамон барои модар, барои ватан бояд хизмат кунем. ба вод тавсия метиҳам ки бачаҳошо монанд биён хизмат кунанд, мақсад ягон камбудӣ нест, шароитҳо соз, ина бачаҳои мо ҳамҷа хизмат кайстанд. дам мохшид ина хизмат ина омадем хабаргирӣ ҳама тинҷ, ягон тари дасткашӣ накунанд, мона фарзандошо хизмат кунанд. одатан дар тамоми қисмҳои низомӣ пас аз хӯроки нисфирӯза сарбозон ба машқҳои гуногун ва бозиҳои варзишӣ машғул мешаванд. дар ин қисми низомӣ таваҷҷӯҳи бештари сарбозон ба бозии футбол равона шудааст ва пайваста ба он машғул мегарданд. ба мо хабар доданд ки сарбозони варзишгари ин қисми ҳарбӣ дар мусобиқаҳои гуногун ширкат карданд
вале қисмати зиёди ҷоизаҳои онҳо аз мусобиқоте ба даст оварда шудааст ки дар миёни қисмҳои низомии ноҳия баргузор шуда буд. бозиашон дар сатҳи хуб аст ва тасмим доранд дар мусобиқоти минбаъда низ бозии зебо нишон дода ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд. тӯли як солу 2 моҳ мешавад ки адои хизмат мекунам. барои мо ҳама шахту шароитҳо фароҳам оварда шудааст. ман аз хурдӣ бозии футболро дӯст медорам ва хушбахтона дар қисми ҳарбӣ шароитҳои футбол муҳайё аст. мо дар як ҳафта 2 маротиба дар ин майдончаи варзишӣ ба бозии футбол машғул мебошем. гурӯҳи дигар машғули бозии волейбол буданд. ба ин намуди варзиш одатан сарбозоне машғул мешаванд ки қадди баланд дошта бошанду ҷуссаашон низ бузург бошад, чунки барои ҷаҳиш анҷом додану зарбаи мустаҳкам задан албатта қувваи зиёд лозим аст. дар қисми низомӣ барои машғул гардидан ба бозии волейбол шароит фароҳам гардидааст ва сарбозон метавонанд дар вақтҳои холигии худ ба бозии намуди варзишии мазкур машғул шаванд. طول یک سال 8 ماه می شود که در قسم حربی 45 کمیته ولایت فوق‌العاده و مدافع گرجنانی ادای خدمت نمودم. راستی گپ وقتی خور بودم بازی والیبال رو می‌دیدم به نهایت شوقم اومد و می‌خواستم که من در آینده والیبالیست شوم و بسیاری ورزش‌ها رو نقد می‌بینم، از جمله گوشتین و بسیاری چیزها رو نقد می‌بینم. آخرین مسابقه است از طرف جوانان در قسم حربی برگزار گشت که ما در آنجا اشتراک کردیم و سزاوار جای اول کردیم.
бозиҳои зеҳнӣ, шашкаю шомод низ аз қабили намудҳои варзишии дӯстдоштаи сарбозони ин қисми ҳарбӣ ба шумор меравад ва албатта машғул гардидан ба ин намудҳои варзиш фикрронии онҳоро зудтар намуда дар қабули қарорҳои дурусту саривақтӣ ба онҳо кӯмак мерасонад. дар умум бояд гуфт ки аз ҷиҳати ширкат дар мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ сарбозони ин қисми ҳарбӣ фаъоланд ва дар намудҳои маъмулии варзишӣ пайваста онҳо дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд. шароити буду боши сарбозон бисёр хуб бароҳ монда шуданд ва чихеле ки мо имрӯз дарҳои кушод ташкил кардем, падару модар аз ҷои зисти сарбозон дидан карданд, бо сарбозон аз ҷои вақти хобу бо сарбозон якҷоя хӯрок хӯрдан ва аз шароити ҳаматарафаи сарбозон дидан карданд ва хеле хурсанд шуданд ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳамон сарбозон сафи ихтиёриён ба сафи ҳамин хушунои мудофиаи гражданӣ рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. дар асоси реҷаи рӯзе ки дар тамоми қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, ҳама рӯза аз баъде аз хоб бархестани ҳайати шахсӣ онҳо бо тамрини пагоҳирӯзӣ машғул мешаванд ва ба ғайр аз ин баъди вақти холигӣ, баъди хӯроки нисфирӯзӣ низ бо варзиш машғул мешаванд. дар рӯзҳои истироҳатӣ бо ҳама гуна дар асоси нақшаи тасдиқ гардида ба ҳама гуна намуди варзиш машғул мешаванд, аз қабили футбол, волейбол, вазнбардорӣ, шашкӣ, шахмат, ҳамин намуд бо ҳамин намудҳои варзиш машғул мешаванд. мо асосан дар мусобиқаҳои варзишие ки дар ҳудуди ноҳия ва дар байни қисмҳои ҳарбӣ гарнизони Душанбе мешавад, бисёртар мо аз намуди волейбол ва футбол иштирок менамоем. Давидан ба масофаи 3 километр 5 километр иштирок намудаем. аз мусобиқаи футбол бо сарбозони мо ҷои аввалу байни қисмҳои ҳарбии ноҳия ишғол мекунем. дар оянда мо дар нақша дорем ки боз ба дигар намуди варзишҳо шуғул варзанд сарбозон ва аз дигар намуди варзишҳо ҳам ҷойҳои намониро ишғол намоем. чихеле ки дар рафти ҳамин рӯзҳои дарҳои кушод мо ба ғайр аз падару модари сарбозон дигар рӯзҳо барои мактаббачаҳо ҳамин баъд дар якҷоягӣ бо синфҳое ки хатмкунандаи мактаби бинонанд мусобиқаҳои варзишӣ мегузаронем, ҳамзамон аз шароити буду боши сарбозон дидан мекунанд ва сафи ихтиёриён барои хизмат рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст. ин буд як рӯзи фаъолияти сарбозони қисми ҳарбии 45005 кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки онро мухтасар мо манзури шумо намудем. шабакаи варзишро пайгир бошед. хайр.